дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Сироҷиддин Муҳриддин дар мулоқот бо Сергей Лавров ба риояи ҳуқуқи муҳоҷирон таъкид намуд. Дар Русия мехоҳанд сатҳи забондонии фарзандони муҳоҷиронро беҳтар кунанд. кашфи ёдгории нав дар деҳоти фароби шаҳри Панҷакент. олимон дар ғизо манбаи тасодуфии пластикиро ошкор намуданд. ҷаҳиши ҳайратовари ҷудокор духтари 15-солаи тоҷик дар раддабандии ҷаҳонӣ. бархӯрди муносиб бо муҳоҷирони меҳнатии тоҷик зимни гузарондани чорабиниҳои нақшавӣ ва хайри нақшавӣ аз ҷониби мақомоти интизомии Русия аз масъалаҳои муҳиме буд, ки дар мулоқоти Сироҷиддин Муҳриддин вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон бо Сергей Лавров баррасӣ гардид. дар ин бора аз вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар доданд. ба иттилои манба, вазирони корҳои хориҷии ду кишвар дар қолаби маҳдуд ва васеъ мулоқот карданд ва ба масъалаи ҳамкориҳо дар соҳаи муҳоҷират таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. ҷониби Тоҷикистон таъкид намуд, ки зимни баргузории чорабиниҳои нақшавӣ ва ғайринақшавии мақомоти давлатии Русия ҷиҳати ба танзим даровардани равандҳои муҳоҷират, ҳуқуқу озодиҳои заминавии шаҳрвандони тоҷикистони муқими Русия бояд риоя гарданд, зикр шудааст дар мулоқот. ҷонибҳо ҳамчунин ҳолат ва дурнамои рушди муносибатҳои Тоҷикистону Русияро дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ муфассал баррасӣ карда, оид ба масъалаҳои амнияти минтақавӣ ва ҳамкориҳои ду кишвар дар доираи созмонҳои байналмилалӣ мубодилаи афкор намуданд. дар доираи иқдомҳо ҷиҳати тавсеяи робитаҳои башардӯстона, рафти иҷрои лоиҳаву барномаҳо дар соҳаҳои фарҳанг, маориф, илм, варзиш, сайёҳӣ, тандурустӣ, воситаҳои ахбори омма ва ташкилотҳои илмӣ мавризи муҳокима қарор гирифт. вазирон вобаста ба баҳогузории чолишу таҳдидҳои амниятӣ нисбат ба вазъи кунунии Афғонистон назари яксон изҳор намуданд. Русия бояд механизмҳои таълими фарзандони хориҷиёнро вобаста ба донистани забони русӣ таъмин намояд. дар ин бора Дмитрий Медведев, муовини раиси шӯрои амнияти Русия, дар ҷаласаи комиссияи байниидоравӣ оид ба такмили сиёсати давлатии муҳоҷират изҳор дошт. Медведев ёдовар шуд, ки тибқи қонун кӯдакони оилаҳои муҳоҷирон ва кӯдакистону мактабҳо ба таври умумӣ, яъне дар баробари фарзандони рус қабул мешаванд. қонун барои дониши махсуси забони русӣ барои ин гуна донишҷӯён ҳеҷ гуна талабот муқаррар накарда. аз як тараф ин барои ҳама новобаста аз шаҳрвандӣ барои таҳсил дар Русия имкониятҳои баробар фароҳам меорад, ки дар маҷмӯъ равиши дуруст ва одилона аст, таъкид кардааст ӯ. чуноне дар сомонаи пажӯҳишгоҳи таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносии кишвар хабар доданд, дар деҳаи фароби ҷамоати деҳотии Фароб аз рӯи иттилои як нафар сокини деҳа ёдгории арзишманди бостонӣ кашф шудааст. бо дастури роҳбарияти пажӯҳишгоҳ ва мусоидати шӯъбаи ҳифзи ёдгориҳои таърихию фарҳангии Вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ, бостоншиносон, номзадҳои илми таърих Шарофиддин Қурбонов ва Абдураҳмон Пӯлёдов ба деҳаи Фароб сафар карда, ин бозёфти таърихиро, ки дар қисмати ҷанубии деҳаи олимободи Фароб дар натиҷаи фурӯравии қитъаи замин ошкор шудааст, таҳқиқ намуданд. тибқи хулосаи аввалияи олимон, он новусқабри гурӯҳии замони пеш аз ислом буда, шакли ҳуҷраи равоқпӯшро дорад ва аз чанд токча, ки дар онҳо устухондон ва ё хумҳои устухондор ҷойгир аст, иборат мебошад. ба таъкиди бостоншиносон, чунин новус дар қисмати кӯҳистонии суғуди Бостон бори аввал дарёфт шуда, он аз дигар бозёфтҳои маросими дафни зардуштӣ фарқ мекунад. ҳоло олимон ба таҳқиқи ин бозёфти арзишманди бостонӣ машғул ҳастанд. тахтачаҳои ошпазӣ ба манбаи асосии зарраҳои пластикии микроскопӣ мубаддал мегарданд, ки баъдан онҳо ба таркиби ғизо роҳ меёбанд. ба чунин хулоса омадан мутахассисони ҷамъияти кимиёвии Амрико ҳангоми таҳқиқот, ки он дар маҷаллаи Environmental Science and Technology ба нашр расидааст. ҳамин тавр ҳангоми реза кардани маҳсулот дар тахтачаҳо зарраҳои хурдтарини пластикӣ боқӣ мемонанд. ҳаҷми онҳо дар як сол аз 14 то 71 миллион микрозарраро ташкил медиҳад. муайян шудааст, ки қисми зиёди зарраҳо аз тахтаҳои ошпазии чӯбин баромаданд. шумораи онҳо аз сатҳи табиӣ назар ба пластмасса 4-22 баробар зиёд будааст. муҳаққиқон инчунин мушоҳида карданд, ки микроорганизмҳо дар маҳсулотҳои буридашуда ва хатҳои кафидаи тахтача ҷамъ мешаванд. онҳоро шустан хеле душвор аст, бинобар ин дар он ҷо бактерияҳо ва вирусҳо афзоиш меёбанд. санҷиши бехатари ин зарраҳо барои организм нишон додааст, ки онҳо ба қобилияти ҳуҷайраҳои муш дар озмоишҳои лабораторӣ таъсири ҷиддӣ нарасониданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар.
федератсияи байналмилалии ҷудо раддабандии ҷаҳонии ҷудокоронро нав карда дар садгонаи аввали он 17 намояндаи тоҷикистон дохил шуданд. 2 нафари онҳо дар мусобиқаҳо байни занон. тағйироти охир дар раддабандӣ пас аз мусобиқаи гран-прии душанбе сурат гирифт ки дар он ҷудокорони тоҷик ба дарёфти 3 медали тилло, 3 медали биринҷӣ ва 1 медали нуқра ноил гардиданд. баъди ин мавқеи чанде аз ҷудокорони тоҷик дар раддабандии ҷаҳонӣ беҳтар шуд. Мадина Қурбонзода ба гузоштани рекорд даст ёфт. ӯ бар қаҳрамонии 30 солаи африқо дастболо шуд. бо вуҷуди таҷриба надоштан дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар вазни то 48 килограмм ӯ зинаи ҳафтумро ишғол кард. дар натиҷа ӯ шумори рекордии 182 хол дар раддабандӣ гирифта бори нахуст ба рӯйхати типи IGF дохил шуд. ӯ ҳоло зинаи 92-юмро ишғол намуда пас аз ин муваффақият умедвор аст ки дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ки моҳи август дар Загреб яъне Хорватия баргузор мегардад иштирок кунад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.